Ассалому алейкум ҳамада. Субҳтон бахайр аз шаҳри Утрехт, давлати Нидерландия. Мо дина шаб соати 12 шаб омадем расидем вокзалда. Рости гап охирон поезд буд, дарёфт кардем. Шиштем омадем то меҳмонхонара. Насиб боша ҳозир мефурем хӯрок багозу завтрак мекунем. Агар ҳаво соз боша, барои ки нигоҳ кунед ҳаво камтар абрие, ба фикрам ки борон мезанад. Агар ҳаво соз боша, шаҳрро тамошо мебароем. Хуб, ба фикрам трамвайошонай меҳмонхонае ки истодагем дами пеши вокзалай, маркази шаҳрда қарор дорад. И поён аллакай раҳай. Хуб, ба ҳаматон рӯзи нағз.